Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. 10 сентябри соли 2022 мебошад ва ман ба шумо натиҷаи мавиз тайёрӣ кардагимонро нишон медиҳам. 5 рӯз пеш 5 сентябр ҳамин чуғот бегонӣ шабона буд. ҳамин ангури кишмиши беҳамторро ман ба шумо нишон додам ва ҳозир наворашро ҳам дар қабати ин навор мемонда нишон медиҳам. ман дар оби ҷӯши содадор ишқолро зада аралаш карда дар пеши падаконек болои ҳамин падноста мондам ва мавиз тайёр кардем. дар 5 рӯз ин хушк шуд. ҳамин оби ҷӯшу ишқор ҳамин қадар хизмат мекунад ки тез хушк карда метиҳад. ин кишмиши беҳамто ва размери мавизро бинед. чини қути гугирд 1 сантиметр кам шудааст, яъне ки худи ангур чини қути гугирд буд ва вақте ки хушк шуд 1 сантиметр камтар шуд. дид ва чӣ хеле ки мебинед беҳтарин мавиз шуд. мавизе ки дона надорад, дигар инро донашро гирифта намегардонанд. мерс бошад, агар донашро мегиранд. ангури мерседес бошад, баъд аз мавиз кардан бо бурида дона мегиранд. инро бошад, дигар дона намегиранд. дидед, яъне ки мо хатогӣ намекунем агар боғҳои ангури кишмиши беҳамто кунему баъд мавиз кунем. беҳтарин мавиз. ҳоло ки бо ман мутахассиси мавизкун нестам, дар об задам гирифта хушк кардам. бо инро мутахассисош дар ҳазор як хел мекунанд ки ин бисёр базеб мешавад. дидед ҳамдиёрони азиз, анаку ман як донашро мегирам мехӯрам, лекин қарс намекунад. аниқ ангураш қарс мекунад, худаш қарс намекунад. ман ҳозир ба шумо маъзашро мегӯям. беҳтарин мавиз ҳамдиёрони азиз. бо камтар дигар ирамонед то охири сентябр ангур дар тораш истоду шакарашро хӯрда гирад ку ин беҳтарин мавиз. мана дидед, ягон кор накардем, ҳама дар оби ҷӯш задему, хушк кардем, гирифтем. агар шумо аз ин дарахт дута дар хонаатон дошта бошед, 50 кило 100 кило бандад, 100 килоашро хӯреду тару тоза, 50 килоашро хӯред тару тоза, 50 килоашро мавиз кунед, 10 кило мавиз мешад ва шумо соли аз дуроз хонаатон болои мезатон, болои дарсахонатон мавизи хуштам, мавизи ширин мешавад. ана ҳамдиёрони азиз, ман таҷриба кардам, мавиз кардам, ба шумо нишон додам. дидед, анамхе худаш ялаққосӣ шудагӣ. ягон чи дига ман нашакидем. ман ҳозир аз чӯбош тоза кардам, дар инҷо мондам, тамом. бинед чӣ хеле ялаққосӣ шудагӣ. ҳамдиёрони азиз, кишмиши беҳамто кунед, роҳат мекунед. боғдорони азиз, боғдороне ки 30 40 50 100 гектар доранд, анамхе кишмиши беҳамто кунед, агар амхе мавиз мегирифтед. ман мавизашда ҳоли боварим набуд ки ин чӣ хел мавиз мешад. мавизи оли ҷаноб шудааст. ин мавиз накам аз 100 сум ба фурӯш меравад. ниҳолашро аз ман метавонед дастрас кунед. як 200-250 ниҳол дорам. моҳи декабр метавонед дастрас карда харидорӣ карда баред. дар паноҳи худо бошед, бо гурӯҳи ангур ва боғ бошед. анамхе таҷриба мекунем, шумо ёд гиред.